рӯза гирифтан дар тамоми ҷаҳон асоатсировад мешавад ҳамчун расми динӣ, яъне ки ба ғайр аз дини ислом дар дигар динҳо ҳам ҳастанд ҳамин хел чизҳое ки аз хӯрдан нигоҳдорӣ мекунанд, яъне ки ба мисле ки дар дини ислом рӯза гирифтан аст дар моҳи шарифи рамазон ки ҳамаи мо шумо рӯза мегирем, дар дини христианином ҳамин чиз ҳаст ки ном дорад пост, лекин ба ҳамаи нигоҳ накарда муддати дароз бисёриҳо ин чиза зарар меҳисобиданд ба организми одамизод. Акнун бошад дар ин видео тамошо мекунем ки аз нигоҳи илми дунявӣ чӣ гуна таъсирҳо дорад рӯза гирифтан дар организми одамизод. Ҳамада салом алейкум, хуш омадем ба канали Есим Шарипов. Бо шумо ҳастам ман Муҳаммад Шарипов. Ва агар ки дар байни тамошобинои ма мухлисҳои варзиш бошанд ва одамое бошанд ки бештари вақтшона дар варзиш гузаронида метавонанд угадат кунанд ки кадом дастаи ҷанговару бозингар дар ҷангу бозии пешиистодааш ғолиб мешавад. Шумо метавонед ки дар ин тавоноиятон пул кор кунед. Ин кора чӣ гуна карда метавонед? Ба ссилкае ки дар комментарияи видео часпондагиай бигзар дар сайт регистратсия кӣ. Дар вақти полни регистратсия кардан фаромӯш накунед ки метавонед ба промокоди канал бонус ба даст биёред. Ссилка барои дар сайт регистратсия кардан ва промокод барои бонус ба даст овардан мисли ҳар вақта дар якум комментария варид кардагиай. Дар организми ҳар яки мо се намуд сӯзишворӣ мавҷуд аст: глукоза, равғано ва белокҳо. Дар вақти мактаб хондан агар ки шумо дар ягон маълими басавод задагӣ бошен, инора шумо бояд ки бидонед. Сӯзишвории асосӣ ҳисобида мешавад глукоза. Яъне ки ин чизе астае ки дар организми одам аз ҳама муҳимтарин ба ҳисоб меравад барои кор кардани ҷисм. мағзи сари одам бе ин чиз тамоман кор карда наметавонад. Лекин дар натиҷаи тамоми рӯз аз хӯрок даст кашидан, дараҷаи глукоза дар организми одам кам мешавад. Дар ин ҳолат чӣ гуна организм бо ин норасоӣ мубориза мебарад? Ӯ дар ин ҳолат глукозаро аз белок ва аз чизҳое ки дар мушакҳо ҷойгиранд истеҳсол мекунад. ва ҳамчунин организми одамизод истифода мебарад запасҳои равғанҳоеро ки ҳамчун заменители глукоза, яъне ки дар ҷои глукоза истифода мебарад барои сӯзишвории организму мағзи сари одамизод. Ин намуди сӯзишворие ки дар натиҷаи гуруснагӣ мавҷуд мешавад ном дорад кетоновая тела, бадани кетонӣ. Яъне ки дар вақти гурусна будани организм дар давоми рӯз маҳз ҳамин гуна ҷисмҳо, яъне ки кетонови баданҳо сӯзишвории тамоми организм ва мағзи сар мешаванд. тамоми корҳоро ба дӯши худаш мегира ҷигар, яъне ки ҳамчун фабрикае мешавад барои истеҳсоли сӯзишвории тамоми организм ва мағзи сар. бадане ки бо гуруснагӣ рӯбарӯ шудагиай бонги хатар мезанад. ин ба вуҷуд меорад тағйироти гормоналӣ ва эндокринии организма. гормонҳо бошанд дар навбати хичон дар асоси бонги хатари организм мобилизават мекунанд, яъне ки ба кор медароранд резервҳои, яъне ки запасҳои организма. ки ҳамчунин ӯҳо иҷро мекунанд эффектҳои зидди воспалениро. маҳз ҳамин ҳаракатҳое ки дар организм бедор мешаванд эффекти терапевтӣ, яъне ки муолиҷавӣ мерасонанд ба организми одам дар вақти норасоии хӯрок. беҳтара хубтар мешаванд бисёр составҳои хун. мисол мегирем дараҷаи глукоза, холестерин, триглитсидҳо ва инсулин. лекин дар баробари ин қувватнокии организм оҳиста оҳиста кам мешавад. дар вақти нафас кашидан кори дил оҳиста мешавад ва давленияи хун боша ба поён мефарояд. узвҳои ҳазмкунанда дар ҳолати оромиш меафтанд. критикҳои ин гуна кор, яъне ки рӯзагирӣ, бисёр аргументҳо меоранд, яъне ки мехоҳанд бифаҳмонанд ки рӯза гирифтан зарар дорад. яъне ки во мегӯянд ки организм монда мешавад дар асоси оне ки запасҳои худша истифода мекунад, яъне ки организм худаш худша мехӯрад. ки мушакҳои бадани одамизод аз белок иборатанд, а дил боша и худаш мушакай. во мегӯянд ки дар ҳоле ки ними белокҳое ки дар организми одам иборатай агар нобуд шаванд, марг ба вуҷуд меояд. аслаш чӣ гуна мо метавонем ки организма
зинда нигоҳ дорем ва чӣ қадар муддат организми одам метавонад ки бе хӯрок зинда монад. албатта ки ин гуна экспериментҳо нисбати одамҳо гузаронида намешавад. сабабошаш мо медонем ки барои чӣ. ягон кас намехоҳад ки риск на одама бикша ки дар чӣ қадар гуруснагӣ ӯ метавонад ки бимирад. лекин роҳ ҳастай. дар ҳоли омӯхтани табиати ваҳшӣ мо метавонем дар ин савол ҷавоб биёбем. дар заминҳои яхини континентҳои Антарктида ҳастанд паррандаҳои хеле ҳам ҷолибӣ ки тамоми 10 солаҳое ки олимои бесавода ҳайрон кардаянд. ки ворад степени олимӣ додаем ҳайрон. саметси пингвин яъне ки наринаш ҳангоме ки дар болои тухмҳо дар интизори пингвини модина мешина, тамоми ин вақта бехӯрок мегзарона. яъне ки наринаи ин паррандае ки парвоз карда наметавонад мутаассифона, лекин номаш паррандае метавонад ки давоми 4 моҳ бехӯрок зинда монад. императорский пингвин дар организмаш барои зинда мондан протсессҳое дорад ки мо метавонем ки протсесси гурусна мондана ба 3 фаза ҷудо кунем. ба ёд бигиред, организм дар тамоми 24 соати гурусна мондан тамоми запасҳои глукозара истифода мекунад. баъди чӣ ӯ запасҳои белокро эконом карда ба истифодаи липидҳо мегзарад. яъне ки ин дуюм фаза буд ва ин дуюм фаза хеле ҳам муддати дароз давом мекунад ки баъди он ӯ истифода мекунад запасҳои равғанора ки ин запас метавонад муддати дароз давом кунад. ин метавонад бе ягон мушкилӣ то 100 рӯза давом ёбад ва бисёр запасҳои равғани организм ба поён мерасанд. вақте ки 80% запасҳои равған ба поён мерасанд, дигар белок намемонад дар организм. дар ин ҳолат ҳайвон ба сеюм фаза мегзарад, яъне ки ин фазае буд ки ӯ бояд бихӯрад то ки ҳолат аз ин бадтар нашавад, яъне ки марг наёяд. акнун мегзарем дар ҷои ҷолибиш. оё ҳаст дигар ҳайвоное ки ба ҳамин гуна монанд механизми организмшонад ва мо метавонанд ки боз давомноктар раванд. гап мезанем дар бораи мушҳо аз дуюм фаза. мушҳо ҳам ба мисли пингвинҳо белокҳои организми худшона ҳифз мекунанд, яъне ки дар ин дуюм фаза дар байни мушу пингвин ягон гуна фарқият нест. ягона чизе ки ба одамизод имконият метаҳад ки муддати дароз бехӯрок зинда монад, и механизми оддии худи организмае ки ӯ чунин имконията дорад ба мисли мушу пингвин. ин ягон ҷои ғайриоддигиш нест. чунин тадқиқота метавонем ки мо ба организми одам муқоиса кунем. яъне ки дар ин асос тадқиқот нишон медиҳад ки одами калонсол ки қадаш 1 см тақрибан ба ҳисоби миёна ва вазнаш боша 70 килора дар бар мегирад, дар организмаш тақрибан 15 кило запасҳои равғанӣ дорад. яъне ки ин гуна запасҳо ба одамизод имконият медиҳад ки ӯ давоми 40 рӯз бехӯрок зинда монад. тасаввур мекунем бародаро шумо ки одаме ки қадаш 1 см ва вазнаш 70 килоай, ӯ имконият дорад ки 40 рӯз бехӯрок зинда монад. яъне ки хулоса, дар хулоса мо чӣ гуфта метавонем ба зидди اون علمایی که در قوس میگن که روزه گرفتن برای ارگانیسم آدمیزاد خطر داره، در اصل از صبح تا شام روزه گرفتن ما یگان خطری با ارگانیسم نداره. بغیر از آنه که روزه گرفتن با ارگانیسم آدمیزاد یگان ضرر نداره، باز فایده داره. یعنی که این گونه خلدلنیکای ما که امروزا پر از خوراکن، سحر ابد بگاه ما میخوریم، بعضی وقت байни вақтҳои хӯрок баъди завтракам бо мехӯрем, бо обеда мехӯрем, баъди обедам бо мехӯрем, бо бегаҳрам мехӯрем. дар ин гуна шароит организми одам бо мушкилиҳо рӯбарӯ мешавад. яъне ки дар ислом обязательное ки одамизод бояд 1 моҳ дар 1 сол рӯза бигирад ва касоне ки метавонанд тавсия дода мешавад ки рӯзҳои душанбе ва панҷшанбе ҳам рӯза бигиранд ва ҳамчунин 13, 14 ва 15 числа ба ҳиҷр. акнун мегзарем ба ҷои хеле ҳам ҷолибаш. аз нигоҳи илми дунявӣ тасдиқи фоидаи моҳи шарифи рамазон ба организми одамизод, яъне ки тез мекуна метаболизми шуморо, сабаб мешавад ки равғани организм месӯзад, яъне ки ин барои одамое ки мехоҳанд вазн партоянд. ёрдам метавад ки пӯсти одама шаффофу покизаву базеб кунад
ва аз наракҳо шуморо озод кунад. яъне ки сенафлан пенафлан яктарни мӯйла мекавем ку просто рӯза бигирем. сабаби тез шидани ҳасосӣ ба инсулин, паст мекунад дараҷаи қанда дар хун, сабаби солимии дил. ҳамчунин ин метавонад сабаб шавад ки пир шудани шумо оҳиста шавад ва умртон дароз шавад. барқарор шидани клеткаҳои организм ба вуҷуд меояд, ёрдам мерасонад дар хунукзадагиҳои организм, иммунитетонро пурқувват карда кори мағзи сари шуморо хуб мекунад. восстановлени организм, яъне ки барқарор шидани организм баъди ягон травма бо хубтар беҳтар мешавад. шуморо пуртоқат мекунад дар ягон яъне ки стресс ва ҳамчунин метавонад ки аз байн бара бемории рака ё ин ки дар ҳолати гирифтор будан бо ӯ мубориза бара. яъне ки чӣ хеле ки мо дар инҷа гуфтем бародаро ва чизе ки ман дӯст медорам ки бо атеисто дар ин бора спорид кунам ва хатишон гап занам, тамоми корҳое ки дини мо пешниҳод мекунад ба одамо, ҳама инҳо ба ғайр аз оне ки фоидаи рӯҳӣ дорад барои охирати мо, бо фоидаҳои ҷисмонӣ ҳам дорад. ва ҳар як коре ки дини ислом, дини мо пешниҳод мекунад, инҳо ҳамаш логическиянд, инҳо ҳамаш мақсад доранд. инҳо ба ғайр аз оне ки фоидаи рӯҳӣ дорад дар мо, чӣ хеле ки ман дар аввал гуфтам, ба ғайр аз ин фоидаи ҷисмонӣ дорад. чӣ хеле ки шумо мебинед, дар аввал учёниё ин корро рад мекарданд ва зидди гап мезаданд. ҳоло ки шумо мебинед ки дар натиҷаи таҳқиқотҳо ӯ ба хулосае омаданд ки всё-таки и фоида дорад, на ин ки зарар. акнун гӯш мекунем ки чӣ гуна зарарҳо доранд. албатта ки мо дар бораи зарарҳошам мегем, чӣ хеле ки гуфтем фоидаҳошо гуфтан дар кора, лекин дар муқоиса зарарҳо дар пеши фоидаҳо ҳеҷ чизанд ва зарарҳо ҳам хичон ба кадом мақсад, ба кадом сабабе гуфтагиянд ки чунин одамо, чӣ хеле ки шумо медонед, агар хондагӣ бошед, дар ислом ҳам ҳастанд сабабҳое ки агар одамизод чунин сабабҳо дошта бошад, метавонад ки рӯза нагирад ва баъди бартараф кардани ин сабабҳо дар дигар рӯз рӯза гирифта, яъне ки қарзи худша адо кунад. ман фикр мекунам ки бисёри шумо дар ин бора медонед. акнун мегзарем дар бораи зарарҳош аз нигоҳи илми дунявӣ. организм монда мешавад, сари одам дард мегирад ва баъзи одамода ҷигарсӯзок меган ба мафҳуми халқӣ ҳамин хел чиз дида мешавад. яъне ки чунин намуд зарарҳо пасути ё ҳатто зарарам нестанд. просто дар вақте ки организми одам ба чунин шароит мутобиқ нестай, яъне ки одат кардагӣ нестай, мисол мегирем ба гуруснагӣ одат кардагӣ нестай, рез ки тура гуруснаш мемонӣ, сари одам мумкине ки дар давоми рӯз дард кунад. лекин дар вақте ки уже аз рӯзи рӯза гирифтанет 5 рӯз, 6 рӯз, 1 ҳафта, 10 рӯз мегзара, организм уже ба чунин ҳолат мутобиқ мешавад ва дигар дарди сар дида намешавад. хулоса мо чӣ метавонем бирорем? рӯза гирифтан ба организми одамизод зарар дорад ё ин ки фоида? ҷавоб 129% ё ин ки 139%. рӯза гирифтан дар организми одам на ин ки зарар, балки фоида дорад ва на танҳо дар организм, дар рӯҳи одам. фикри хатон дар комментария бинависен. ҳамада хайр то видеоҳои оянда.